Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 4 марти соли 2022 1000 рубл 102 сомониву 50 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо ҳамагӣ аз 17 000 сомонӣ сар мешаванд. Хона аз шаҳри Душанбе ду хонага ремонтошқатӣ бо нархи ҳамагӣ 170 000 сомонӣ ҳастак ва дигар вариантҳои хуб бисёранд. Барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якум шонаи бинои навастройка. Хона ремонт дорад. Ҳар ду хонаҳо 5 ба 2.5 мебошанд. Дӯстони азиз, кухня хати калидор якҷоя аст, 3 ба 2 мебошад. Хона ҷойгир аст дар Гулбута, поёни Корвон. Аз магазини 7 ахтар то хоная 1 километр мебошад, тахминан 10 минута роҳ. Нархи хона 170 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, худто медонед дар дунё чӣ вазъиятае. Айбори ҳамин YouTube дар тамоми Федератсияи Россия дигар реклама нишон наметиҳад. Моро 70% просмотромон ай Федератсияи Россияяй. Барои ҳамин даромади монетизатсиямон бениҳоят поён фуромадагиай, паст шудагиай. Барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, кадоме ки аз Федератсияи Россия видеоморо тамошо мекунанд, кӯшиш кунед дӯстони азиз бо VPN видеонавормона тамошо кунед, то ки камеам бош ҳамин монетизатсиямон ҳал шавад. ва лайкро фаромӯш накунеду ҳатман дар каналмон обуна шавед. ҳозира замонда дастгирии шумо барои мо бениҳоят лозим аст. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор наздикии пости гаӣ 7 сотиқ замин мебошад ва нархаш 17 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан, кӯчаи Пулот Комил, доми 61. Квартираҳои 5 этажа мебошад. дӯстони азиз, хона дар 5 ошона ҷойгир аст. ду хонага мебошад ва нархи хона 170 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳавзи 6 тоннага дорад. аристон, кухни набор кардагӣ, қафои автовокзали кӯҳнаҷо ҷойгир аст. домои винозавод, шаҳри Истарафшан. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp, Telegram дорам. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 19 шонаи бинои навастройка. худи бино аз 20 ошона иборат аст. 10 блокш мебошад ва нархаш $13 000. харидори аниқ бошад, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар Зарнисор, рӯпарои посольствои Америка, дом сари роҳай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб дар назди Варзобгес, дашти Хорзор меган. аз Душанбе маршруткаи 26 ва 27 то хона меравад. дар 4 сотиқ замин ду дар хона, обсвет ҳастак, як калидор, аднаскатный аналит дорад. метавонид дуюм ё сеюм ошона кунед. баня, ҳоҷатхона, дар дарунаш балкон, унитаз, термикс ҳамаш ҳастак. хона пеноблок қади тайёршудагиай, канализатсия ҳаст. ду қолин, ду парда, ду шифонер, печкаи аловӣ ки бо нархи 2800 сомонӣ харидагианд. мошинаи ҷомашӯӣ, телевизор, дивани детский, кухни гарнитур ҳамашон меистанд. дӯстони азиз, чоҳи 24 тоннага дорад. болош ҷои мошин меистад. ҳуҷҷатош 100%. соҳиби хона бемор доранд, барои ҳамин арзон метиҳанд. хона бо ҳамаи чизу чорааш савдо мешавад. нархи хона 220 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. дар ҳақиқат дӯстони азиз, ин қадар чизҳо дорад, нархаш бениҳоят хуб мебошад.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ мутаассифона соҳиби хона суратҳои хонаро надоранд. барои ҳамин дар рӯи экран мо суратҳои ноҳияи рӯдакиро мондагием. марҳамат дӯстони азиз, бо диққат гӯш мекунем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Истиқлол 2 назди Тангенуда ҷойгир аст. 3 сотиқ замин, 2 дар хона зиндагӣ карда мешавад. забор, дарвоза дорад, обсвет ҳастак. нархи хона бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон пеши поликлиникаи 14. ду хонагах бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои Навастройка. нархи хона 460 000 сомонӣ боз арзон ҳам мешавад. соҳибаш проблема доранд, барои ҳамин срочна мефурӯшанд. рақамошон дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей гап занем дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, хона ремонти бениҳоят хуб дорад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи 5 давехи прокуратура қарор дорад. 4 сотиқ заминай 100% барои магазин. нархаш бошад 200 000 сомонӣ ва алишам мешавад дӯстони азиз ба мошини мерседеси объёмни бошад. болои сум дода шавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи каналмон гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонагах бо масоҳати 46 метри квадратӣ шумоеро метавонем ба ду хонагах табдил диҳем дар 17-ум ошёнаи бинои Навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар рӯ ба рӯи супермаркети Пайкар. галубои экран мебошад. ҷош ҷои бениҳоят хуб, марказам бигем мешавад. худи дом аз 18 ошёна иборат мешавад. ширкати сохтмонии Сафар Центр дома бардоштестам ва айни ҳол сохтмони бино рафтест. дома бояд 1,5 сол пас супоранд. нархи хона 236 000 сомонӣ. нархи охирша дигар арзон намешавад, алишам намешавад дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пештара номашхӯро Хундепа ду хонагах бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои Советӣ. хона ремонт дорад. срочна фурӯхта мешавад бо шароитош. ҷойгир аст дар кӯчаи Айни 126 квартираи 18 дуюм подъезд 3-ум ошёна. кирпични дом рӯ па рӯи СНГда. нархи хона 176 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пеши ГАИ рости автодромда доми 4 этажа мебошад. хона дар 4-ум ошёна ҷойгир аст. 4 хонагах сари роҳ пеши масҷид, мактаб Садиқ дар Қарибияй қариб 80 метри квадратӣ мешавад. нархаш 330 000 сомонӣ. камтар савдо мешавад. термекс, шифонеро, кондитсионер ҳамаш меистад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. имо ватсап доранд ва дӯстони азиз, соҳиби ҳамин хона боз як хона баракода доранд. ду хонагах бари масҷидда. уш 220 000 сомонияй савдо дорад рости автодромда. хулас, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. занг зада барои маълумоти бештар пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонагах бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 1-ум ошёнаи бинои Навастройка. хона бо мебелу, телевизору, кондитсионер, холодильнику, мошинаи ҷумашӯишу, қолиношу, занавескош, ҳамаи ҳамин чизош қати фурӯхта мешавад. ҳама чизош нав мебошад. тёпли пол дорад. термиксшам навай. хона ҷойгир аст дар Мехқалон. нархаш 280 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд
Яххонагае духонага кардагиан бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка срочно фурӯхта мешавад, тарафи двор нигоҳ мекунад, трезош. ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд ва нархаш 189 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд се хонага бо масоҳати 81 метри квадратӣ дар 10 шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка, худи бино аз 11 ӯшона иборат аст. пеши магазини марҳабода ҷойгир аст, шолка комбинат мебошад. нархаш 290 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.